шикори кабк бо телефони мобилӣ. Вақте ҳам парранда меояд, ҳамихел руст мекунад. Опа. Бинед ки дар асри 21 то чӣ дараҷа технология пеш рафтааст ки як телефони мобилӣ дар чӣ корҳо барои мо кӯмак мерасонад. Масалан, ман 5 сол пеш ҳеҷ тасаввур намекардам ки бо телефони мобилӣ кабк шикор кунем. Салому алайкум бародаро, хостам имрӯз як видеои нав съёмка кунем дар темаи шикори кабк. Шикори кабк, бародаро, на ман шикорчӣ ҳастам, на гӯем ягон кабкбоз. Не ки мехоҳам ки як усули шикор кардани кабка ё ки дигар намуд паррандара, кабк ё ки борика ба шумо нишон медиҳам. Барои шикор кардани кабк барои мо ягон хел милтиқ, яъне ки камон ё ки бисёр кабкбозҳо ҳаст ки дар сабат ё ки дар ҳамун қафас кабка гирифта мегарданд. Ягони хел дар кор нест. Шикори кабк бо телефони мобилӣ. Видеоро тамошо кунед, иншолло мефаҳмед чӣ хел ба телефони мобилӣ, яъне бисёр одамо мумкин бовар надошта бошанд ки ба телефони мобилӣ чӣ хел кабка шикор мекунӣ. Неки тамошо кунед, мефаҳмед. Хуб, дар ҷои даркорӣ бирасем, иншолло бо видеоро давом медиҳем. хуб бародаро, ҷои даркориро гӯем расидем. Хулоса, вақте мисол дар ягон ҷо мехоҳӣ ки мисол кабка шикор кунӣ, барои вай кабк ё ки дигар намуд, агар бидонед борика, бисёр одамо бидонед дар минтақаи мо борик мегӯянд, овозашо мемонам, ба фикрам бисёрҳо мешиносанд. хуб, фаҳмиден садоша. хуб, як ҷои мувофиқа интихоб мекунем, ҳамихел як ҳамворӣ, ягон намуд хасу хошок, ягон намуд хасу хошока мисол мегирем. хуб, дар ҳаминҷа мемонем. ин барои чи аст? ин барои телефонмона дар таги наҳмӣ пинҳон карданай. хуб, телефона дар як ҷо мехамем, болош хасу хошокати маҳкам мекунем. Вақте ки ҳам парранда биёяд, ҳамира набинад. Мисол мебинад, мумкин як чи ваҳмовар дар назараш метовад, парида меравад, метурад. Хулоса, хуб, мемонем. баъд барои мо чӣ дар кор? Ана хел ҳалқа мегӯянд. Ҳамаи мо ҳамира тайёр карда метавонем. Вақте ҳам парранда меояд, ҳамихел руст мекунад, ису дигашта руст мекунад, мо меоем паррандаро мегирем. хуб, ҳамира гирди ҳамин телефона ки дар ҳаминҷа мондем, гирди ҳамира маҳкам мекунем. мисол ягон санг кате чӣ кате ҳамин ҳалқаро хулоса мекашем. ин тарафда ки мондем, ина ин тарафша бо дар ин тараф, бо ин тарафаш маҳкам мекунем. Фарқш нест, мисол дар чӣ хел чӣ мекунӣ, метавони ягон чӯб да бизанӣ банди ё ки дар ягон санг. хулоса ҳамира бастан дар кор ки аз замин камтар баланд. мисол ана ҳаминҷа мемонем. тамом, тайёр шид. ана акнун чикор мекунем? ҳамун овоз мемонему, дар як ҷо пинҳон мешем. хулоса мерем, ай пинҳонӣ камера мекунем. хуб, ина дидестен, телефон дар ин ҷо ду тарафуш маҳкам аст. вақте ҳам парранда меояд, дар ин ҷо ё ки дар ин тараф дар ягон ҷо руст мекунад. тамом бародаро, аллакай мо гӯем тайёр кардем ҷои ҳамун шикорра. инҷоро тайёр кардем, мерем дар як ҷо пинҳон мешем.
хулоса бародаро ая ҷои пинҳонӣ камера кардистем. ҳамин қай имкон дорем, дига ягон роҳ неста ки мисол камера кунем, барои ки вақте парранда мебина аллакай метура намеояд тарафиам. Опа. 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 Чихе ки дидем бародаро. Хоп. Кабги мо уже ҳалқа руз кард. Қаёзи ҳуй када мегирем. Хоб бародаро, чихе ки гуфтум, шикори кабг, аниқтараш боврик, ё ки типа будана борен ами паррандай. Ки ҳами усула дар кабгам истифода барем мешавад. Дар овози кабга гирифта истифода барем хел мешавад. ҳам хел усулай, на камон дар кор, на хел ки сабат гирифта дар қафас як кабга гирифта мегардан баъзе кабгбозо, на ӯ хел дар кор, фақат чӣ дар кор? Телефони мобилӣ. Бинед ки дар асри 21 то чӣ дараҷа технология пеш рафтааст ки як телефони мобилӣ дар чӣ корҳо барои мо кӯмак мерасонад. Масалан, ман 5 сол пеш ҳеҷ тасаввур намекардам ки бо телефони мобилӣ кабг шикор кунем. Не ки якчанд сол пеш ҳамин хел мо барои санҷиш таҷриба гузарондем. Садои ҳамин намуд паррандара садои ҳамира дар телефон мемунӣ, атрофша ба чӣ маҳкам мекунӣ? Бо ана хел ҳалқа. Хай иншолло оянда агар зиндаву саломат бошем, тарзи тайёр кардани ҳамин хел ҳалқара, тарзи сохтани ҳамин хел ҳалқара худованд насибмон гардонда боша, як видеоурог мекунем. Анам хел усулай бародаро. И фақат медонӣ дар кадом вақт мешавад? Вақте ки кабг дар болои тухом мерава. Ана баъд ана и кабге ки мо қапидем, яъне ки мардина аст. Ана вақте вай дар болои тухов кард, и беарус мемонад.
безан мемуна. ана овозе ки монда будем овози модинаша. вақте ҳамун овози модинара мешунава мепара меои ба сари ҳамун фикр мекуна ки ягон арӯз файродка иста. хулоса ин ҳам хел не ки ҳамин усула метавонӣ дар кабг ё ки дигар намуд парранда ҳам истифода бар ин мешава. на ин ки дар як ин намуд парранда дар дигар намуд парранда ҳам истифода бар ин мешава. фақат дар ҳамун дар вақти тухм мондани ҳамуро фаҳмидан дар кор. бародаро хай хулоса ин ҳам хел усул ҳастае ки кабг барои шикори кабг на камон дар кор на гӯем рафта дар ягон сари чашма хайма зада чӣ мекунӣ ё ки на кабга дар қафас гирифта мегардӣ. фақат чӣ дар кор якта телефони мобилӣ ва ин хел ҳалқа. иншоалло оянда ма тарзи тайёр кардани ҳамин ҳалқаро ба шумо нишон медиҳам. мешава хай бародар ин хел кабг боре нест хай додари кабга ай кабгда камтар майдатар. ва агар видео маъқул шуда боша лайка биҷиқем бародаро, дар канал подписатсия кунед. иншоалло оянда бо видеоро кора ё ки ҳам хел видеои интереснира бисёр мекунем. худованд зиндаву саломат бошад. дар ҳаққи мо дуо кунед. хайр дар паноҳи худо бошед.